салом дӯстон, дар Англия ғайр аз маълум кардани ғолиби ҷоми ин кишвар дигар ҳамаи чиз рӯшан буд. Чемпион маълум, се дастаи аз чемпионшип ба APL омада, се дастаи ба ҳамонҷо афтидан маълум. ғолиби ҷоми лигаи Англия кайҳост ки аниқ шуда буд. Танҳо як ҷоизаи дигар мон ки барои он ду даста аз шаҳри Манчестер дар варзишгоҳи Уэмбли ба майдони рақобат омаданд. Вақте ки гап сари ҷоизаҳо ва бозиҳои бузург меравад, дар вуҷуди гундагани якбора Месси ва Роналдо бедор мешаванд. Мо ҳанӯз аз замони Боруссия Дормунд медонем ки Илкай Гундаган дар охири мавсим ба версияи беҳтарини худ табдил меёбад. Дар бозии дирӯза ана ҳамин бозингар тақдири финалро ҳал кард. Пурратар абзори ин бозӣ каме бадтар ҳоло бошад, шумо як бор бинед ки ба канал обуна шудагӣ ҳастед ё ин ки не. Бовар дорам ки ба видеое ки тамошо карда истодаед ҳатман лайки қиматбои худро гузоштаед. дӯстон, имрӯз дар ахил чемпионатҳо бозиҳои охирин мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи он рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аз ҷониби Гундаган зарба бо пои рост дар оғози нимаи якум, зарба бо пои чап дар оғози қисми дуввум Давид де Геаро дар ғафлат монданд. Гуфтан хеле душвор аст ки дар ин рақобат Манчестер Сити аз МЮ беҳтар бозӣ кард. Шояд дар баъзе ҷойҳо сурхпӯшон беҳтар ҳам буданд. Экстрайтайм хеле наздик буд. Бо баромадани Гарначо, Вейкхорст ва Мактомине хати дифои Манчестер Сити ба ларза даромад. Тасаввур мекунед, Пеп барои нигоҳ доштани ҳисоби рақобат бо 5 дифоъгар дар охири рақобат бозӣ мекард. Ин шакле набуд ки ду нафар аз ба ҳамла раванд, балки ду нафаре ки сирф ба кӯрҳои дифоӣ машғул шуданд. Манчестер Сити бозии ҳуҷумкуронаро бо бозии прагматикӣ омехта мекунад. Ба ҷои он ки бо пасҳои кӯтоҳу миёна то хати ҳамла раванд, бозигарони Сити бо зарбаи Штефан Артега ҳамлаи зиёдро оғоз карданд. Дарвозабон ба пеш зарба мезанад, Холланд туби якумро мегирад ва ҳамлаи Сити дар наздикиҳои ҷаримагоҳи рақиб сурат мегиранд. Манчестер Сити аз версияи беҳтарини худ дур буд ва ин бо шарофати бозии хуби Манчестер Юнайтед аст. Аммо ба ҳар сурат Ман Ситиро бояд аҳсан гуфт. дар чор бозии охир Холланд 6 ҳолати 100% голзаниро истифода накард. Ин танқиди Холланд нест, ин таърифи Сити аст ки бе ӯ ҳам голҳои зиёдро ба сама расонда истодаанд. Дубли Бернардо бо Реал, дубли Гундаган бо Манчестер Юнайтед ва 4 асисти Кевин Де Брюйне. Сити мисли ҳаждаҳоре аст ки сарҳои зиёд дорад. Яктоашро буранд, чандтои дигар хавфнок мемонанд. Чунки сари асосӣ Гвардиола аст, ӯ бошад аз ин ҳаждаҳор ҷудо мебошад. 100 сари дигар буранд, ӯ онро иваз хоҳад кард. Кали зирак ба требл наздик мешавад. Реал Мадрид ба тоза кардани ҳайат оғоз намуд. Пеш аз он ки бозингарони нав ба дастаи шаҳри Мадрид даъват шаванд, сараввал роҳбарияти мадридиҳо футболбозони нолозимро ҷавоб дода истоданд. Пеш аз ҳама онҳо ба масъалаи Азар сару кор гирифтанд. ҳанӯз аз моҳи март то ин ҷониб роҳбарияти Реал Мадрид ҳамин нақшаро дошт. онҳо сари масъалаи ҷавоб додани Азар кор мекарданд ва дар ниҳояти кор ба мақсади асосии худ расиданд. муносибати Азар бо роҳбарияти Реал ва бо сармураббии даста ба сияр баробар шуд. ӯ на бо Перес, на бо Анчелоти гап намезад. танҳо маоши калони худро мегирифт, бургер мехӯрд. ҳар қадар қиссаи ӯ калонтар мешуд, шикамаш ғафз шудан мегирифт. дар ҳайати захиравии Реал ин бозингар нафари доимӣ гардид. метавон бемалол гуфт ки дар 10 соли охир ин бадтарин трансфери Реал Мадрид буд. пули калон барои овардани ӯ ва барои маошаш ки сарф шуд гӯё ба ҳаво партофта шуд. акнун расман бозингари белгиягӣ аз сафи мадридиҳо меравад. интизориҳо аз Азар хеле зиёд буданд. баъд аз омаданаш ӯ ишора карда буд ки орзуи бозӣ кардан дар Реалро дошт. бо ин даста футболбози белгӣ ҷоизаҳои зиёд аз ҷумла Лигаи Чемпионҳоро гирифт. ин хел ҳам мешавад ягон кор накарда Лигаи Чемпионҳоро бигирӣ. ояндаи Азар чӣ мешавад, ҳеҷ кас дақиқан намедонад. ишора мешавад ки Азар метавонад корномаи худро ба итмом расонад. дигарон аз он мегӯянд ки Эден карьерашро дар сафи дастҳои итолиёвӣ идома медиҳад. клубҳои миёнаҳоли Англия ҳам метавонанд ин футболбозро ҷалб кунанд. акнун ӯ бепул аст. шартномаи ӯ ва Реал қатъ карда шуд. тибқи маълумотҳо аз маоши мондагии Азар дастаи шаҳри Мадрид 7 миллиони дигарро ба ӯ хоҳад дод. дар баробари ҷавоб додани бозингарон дастаи Реал Мадрид оҳиста-оҳиста ба ҷалби футболбозани нав ҳам машғул мешавад. Кай Хаверс аз Челси яке аз номзадон барои омадан ба Мадрид ба ҳисоб меравад. равзанаи хариду фурӯши футболбозон расман кушода шуд. кори Реал тобистон зиёд хоҳад буд. онҳо тавассути як дар бозингарони навро ба даста ворид карда, тавассути дари дигар бозингаронро ҷавоб хоҳанд дод. дар бораи таваҷҷӯҳи мадридиҳо ба Кай Хаверс сарчашмаҳои боваринок хабар медиҳанд. аз ҷумла Фабрицио Романо яке аз аввалинҳо шуда дар бораи нияти харидории Хаверс
хаверс ишора кард. Бозигари мазкур ба хотир универсал буданаш ба сафи дастаи Реал Мадрид даъват мешавад. Ҳарчанд дар Челси Кай Хаверс ҳамеша дар сарлавҳаву саҳифаҳои якум қарор ҳам надошт, маҳоратҳое ки ӯ дорад барои мадридиё лозим ҳастанд. омадану наомадани Хаверс ба рафтану нарафтани Бензема ягон алоқамандӣ надорад. Дар ҳар сурат дастаи шаҳри Мадрид барои гирифтани ин футболбоз ба Стенфорд Бридж хоҳанд рафт. Челси агар Хаверсро ҷавобам диҳад, бо раҳмату миннатдорӣ ӯро гусел мекунад. Бозингаре ки ягона голро дар финоли Лигаи Чемпионҳо ба самар расонд, бояд ҳамин тавр аз даста ҷавоб дода шавад. Арабистон ҷамъ кардани ситораҳои саршиносро идома медиҳад. Ин навбат таваҷҷӯҳи асосӣ ба Серхио Рамос равона мешавад. Бозингари хатти дифоъ метавонад карьераи худро дар сафи дастаи Ал-Ҳилол идома диҳад. Се бозингари собиқи Реалро метавонем дар биёбонҳои араб бинем. Замоне онҳо дар як даста дар Реал Мадрид рақибонро ба ларза медароварданд. Роналдо дар Ал-Наср, омадани Бензема ба Ал-Иттиҳод наздик шуда истодааст ва акнун таваҷҷӯҳи Ал-Ҳилол ба Рамос. Дастаи арабӣ омодааст ки ба Серхио Рамос дар як сол 30 миллион евро бидиҳад. Тибқи хабарҳо, Ал-Ҳилол мехоҳад бо Рамос шартномаи дусола имзо кунад. Намояндаҳои дастаи Ал-Ҳилол таи чанд моҳ мешавад ки бо Рамос гуфтушунид карда истодаанд. бо сабаби муносибатҳои ПСЖ ва Месси ва ҳамчунин хабарҳои дигар ин мавзӯъ паси парда мондааст. Барои Ал-Ҳилол ин ба фоидаи кор шуд. Онҳо паси саҳна гуфтушунидҳоро идома медоданд. Тибқи хабарҳо, марҳилаи якуми гуфтушунидҳо бо розигии тарафайн ба анҷом расидааст. Рамос ҳам дар ояндаи наздик бо Роналдо дар тамос хоҳад шуд ва аз ӯ тавсияҳо мепурсад. Ҳам Рамос ва ҳам Бензема рақибони Роналдо дар чемпионати Арабистони Саудӣ мешаванд. Бо намемонанд ки ҳамин Роналдо чемпион шавад чӣ? ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.